حوالا سلام علیکم тамошобинони азиз. бисёре кас хоҳиш кард ки камакай навор кунам дар бораи хонаи худмон. хонаи мо ҳозир сохтмон рафтестай. чӣ хеле ки дидесен ҳама ҷо пари хок. ин хонаи мо чӣ хеле бугум як вақтшида як силхона будагия. инҷода канал ҳаста, канали об. ин канали об ҳамаи ҳамин деҳора таъмир мекунад ба об. ин ҳозир об камай насибошаи баҳорӣ боз бисёр мешавад. алан меган ҳамиҷаро шуштаи. пеш хонаи мо худоро шир кишод. 4 мошин меғ инҷа. яхе кӯчода, роҳода. як мошинам намеғ инҷа ҳол нишонтон метавонам. алҳамдулиллаҳ мо ки аз замин бой ҳастем. шукри парвардигор. барои як ваҷаб замин намурда 3 метр роҳро кушод кардем. хоб инаи хонаи мо саршавиш. инҷо чиқри пастӣ будан, оҷо замини мо буд. ҳозир мо ҳамин чиқриҳоро пур карда насиб боша инҷа хона медозем. инҷае ки дидесен инҷоам чиқрай. инҷода хеле мо меҳнат карда мақсад корбор кардем. инҷо насиб боша пури хок мешавад. ин ҳавлии мо то нами хона тамом шидан шад. ина навори кӯтоҳ дар бораи хонаи мо. бо иншоаллоҳ дар навораи оянда бо нишон метавонам чӣ хел буд, чӣ хел шида истодааст. ҳолиҷа хеле кора иншоаллоҳ.